салом алейкум бародарои азиз. ана ирӯза навормун як хонаи фурӯшӣ ва як мошини фурӯшӣ аста бародарҷоно бо нархи арзона хоҳиш мекунам то охира тамошо кунен. ам бародаро хоҳиш карданд ки ами мошин ма и дигариш гуфт хонама ана фурӯхтаним срочно сумдар курай. бародаро хоҳиш мекунам то охира тамошо кунен. ана хонаи фурӯшӣ бошад дар шаҳри Бохтар, мошини фурӯшӣ бошад дар шаҳри Душанбе қарор дора бародаро. ма камтарак маълумот метам дар бораи ҳардаш, рақамошона мемонам, метавонем занг бизанен, маълумоти бештара айхчон бигирем бародарҷоно. хоб бародарҷоно, мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Kia 5 Optima. хоб Корея американский меган, чӣ хеле меган, ами хеле баъзиётон медонен. ана документош тамом шидаги рости гап бародарҷоно. хоб фақат газай, бензин бак надора. ана бигем ки расходи документо усто худаш бигем ки 4000 сомон расход мешава. ана хай номерои акара хича мемонем. ана насиб боша зангиш бизанен, бо маълумоти бештара мегатон дар бораи ҳамин мошин кадоме конкретни харидорен, рақамош да занг бизанен, маълумоти бештарша бигирен. хоб мошина срочно фурӯхтанияй, камтар маблағ дар корай барои сохтмони хонаш мошина срочно мефурӯша. хоб дар рақамош занг бизанен бародарҷоно, маълумоти бештара бигирен. хоб бародарҷоно, дигарш дар шаҳри Бохтар хонаи фурӯшӣ аст. ина расмоша чӣ хеле дидесен бародарон, рақамоша дар рӯи экран мемонам. хоб дар ҷамоати Заргар, деҳаи Обшорон бародарҷоно. мактаб дар наздикишай, магазинам дар наздикиш ҳастай. хоб ин ҳамиҷа номерои ватсапшам ҳастай, номерои дастишам ҳастай. метонен нарх навои хонара айхчон пурсоншен бародарҷоно. и акаамни мега ки ана бигем арзон када хонара мефурӯшам. иам чи проблемае қати ки хонаша срочно фурӯхтанияй. бародарҷоно, ма чи видеое мекунам, мехоҳам видеое кунам ки ба як одам фоида биёра бародарҷоно. хоб бародарон, ина кадомед ки мошин харидорӣ кардания, ина рақамои мошинам буд, ина кадомед ки хона харидорӣ кардания дар шаҳри Бохтар, ина бародарҷоно занг бизанед дар рақамош, қатишам суҳбат шен, нархи хона ва мошина бифаҳмен, кадомед харидания. марҳамат ина бародарҷоно. боқӣ хона ободу сарбаланд бошен. худованд нигаҳбонтон бародарҷоно.